Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонов ба Ҷумҳурии Италия сафар кард. Мақсади асосии ташрифи мазкур иштирок дар конфронсии сиёсие мебошад, ки бо ибтикори ҳукумати Италия дар робита ба маросими имзои Конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид оид ба мубориза ба муқобили ҷинояткории муташаккили трансмилӣ дар шаҳри Палермо доир мегардад. ҷои зикр аст, ки Тоҷикистон дар мавриди таҳия ва суратбахшии раванди қабули ин санади муҳими байналмилалӣ аз ҷониби Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид саҳми арзанда дорад. ҳанӯз моҳи апрели соли 1999 дар шаҳри Вена ҳангоми суханронии хеш президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаласаи ҳаштуми Комиссияи Созмони Милали Муттаҳид оид ба пешгирии ҷинояткорӣ ва адлияи ҷиноӣ пешниҳод карда буд, ки раванди пазироии конвенсияи номбурда тезонида шавад, зеро он бояд ба ҳайси механизми самарабахш ва асоси боэътимоди ҳуқуқии ҳамкориҳои байналмилалӣ дар бахши мубориза ба муқобили шаклҳои гуногуни ҷинояткорӣ аз ҷумла истеҳсолу гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир барои ҷомеаи ҷаҳон хизмат намояд. дар барномаи ташрифи президенти Тоҷикистон ба Ҷумҳурии Италия ҳамчунин баргузории мулоқоти ӯ бо роҳбарони давлати Италия оид ба баррасии масъалаҳои ҳамкориҳои мутақобилан судманди дуҷониба ва силсилаи суҳбатҳояш бо сарони кишварҳо ва ҳайатҳои расмии давлатҳои иштирокдори конфронси номбурда дар назар аст.